дар пай ба кишварҳои ҳамсоя дубора паҳн шудани коронавирус, мақомоти тоҷик назорат дар фурудгоҳ ва гузаргоҳҳои марзиро сахттар карданд. Ин дар ҳолест ки дар Тоҷикистон ягон ҳолати гирифторӣ ба коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. Мақомот мегӯянд, дар фурудгоҳҳову сарҳад ягон маҳдудияте ҷорӣ накардаанд. ҳолати сар задани беморӣ дар давлатҳои ҳамсояи мо зиёд шавад, ҳатман аз тарафи вазорати тандурустӣ, аз тарафи хадамоти назори давлати санитарияи беморогӣ чораҳои пешгирикунандаро чихел ки дар вақти пандемия чораҳо зидди пешгирии ин беморӣ пурзур карда шуда буданд, он чораҳоро амалӣ менамояд. феълан дар фурудгоҳу гузаргоҳҳои заминӣ ҳарорати мусофирон санҷида мешавад ва аз мусофирон гувоҳномаи ваксина мепурсанд. ин чораҳоро баъзе аз масъулин ба гирифтории мардуми кишварҳои ҳамсоя аз ҷумла Қазоқистону Қирғизистон ва Ӯзбекистон шарҳ медиҳанд. дар ин кишварҳо ҳафтаҳои ахир коронавируси нав дубора сабт шудааст. аммо дар вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфтанд, бори ахир дар кишвар моҳи феврал 3 ҳолати сироятии коронавирус ба қайд гирифта шуд. баъди он ҳеҷ ҳолати сироятшавӣ сабт нашудааст. ҳоло озмоишгоҳҳои вобаста ба ковид бо реҷаи маъмулӣ фаъолият доранд. айни замон муроҷиати беморон дар мо бениҳоят кам гашта, сатҳи беморӣ низ бениҳоят паст гаштааст. рӯз то рӯз шумораи супорандагон оид ба таҳлили намунаи COVID-19 паст буда, танҳо шахсоне ба мо муроҷиат мекунанд ки онҳо самти парвоз ба ягон минтақаҳои кишвар мераванд. масъулини озмоишгоҳ мегӯянд, ин рӯзҳо ба дари аксари озмоишгоҳҳо онҳое мераванд ки ба кишварҳои дигар сафар доранд. сокини Душанбе Меҳрулло Камолзода яке аз онҳост. ӯ рӯзҳои наздик ба Русия сафар дорад. ҷое ки чӣ кардам? билет гирифтем, гуфтанд ки масалан ковид ҳад нест, гирифтан дар кор. барои ҳама омадем ки ковид набошем, чӣ супорем анализ. Тоҷикистон охири моҳи апрели соли 2020 мавҷудияти коронавирусро дар кишвар эътироф кард. ҳарчанд то ин вақт ҳолатҳои марги шубҳанок зиёд расонае мешуд, мақомот аксари онҳоро ба пневмония ё илтиҳоби шуш рабт медоданд. мақомоти тоҷик мегӯянд, дар умум бештар аз 17 000 нафар ба коронавирус гирифтор шуда, давоми наздики 2 соли пандемия дар кишвар 124 нафар аз коронавирус ҷон дод. оморе ки ба дурустии он на ҳама бовар доранд.